идомаи барномаи ахбор. Тафсири кодекси гумруки ҷумҳурии Тоҷикистон талаботи замон буда мутобиқ намудани моҳият, модда ва бандҳои он шарти муҳими пешрафт ва танзими қонунгузорӣ дар соҳа маҳсуб меёбад. имрӯз дар шаҳри Душанбе вобаста ба муаррифии тафсири кодекси гумруки ҷумҳурии Тоҷикистон бо иштироки кормандони соҳа чорабинӣ баргузор гардид. шарҳи бештари мавзӯъ дар таҳияи хабарнигорони мо. дар чорабинӣ муовини якуми сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Давлаталӣ Саид ва дигар намояндагони вазорату идораҳои давлатӣ, донишгоҳу донишкадаҳои олӣ ва бахши хусусӣ иштирок доштанд. дар рафти муаррифии тафсири кодекси гумрук таъкид карда шуд ки кодекси гумруки ҷумҳурии Тоҷикистон ки аз 1 январи соли 2005 мавриди амал қарор дорад, 23 маротиба тағйиру иловаҳо ворид карда шудааст ва дар маҷмӯъ тағйиру иловаҳои қабулшуда қариб 100 номгӯи имтиёзу сабукиҳоро дар бар мегиранд, ки ба беҳтар гардидани фазои сармоягузориву соҳибкорӣ дар бахшҳои воқеии иқтисодиёт ва соҳаи хизматрасонӣ равона карда шудаанд. ба таҳлили коршиносон, тафсири муаррифишавандаи кодекси гумруки ҷумҳурии Тоҷикистон ки дар доираи амалисозии чорабиниҳои барномаи дастгирии давлатии соҳибкорӣ таҳия шудааст, дастрасии иштирокчиёни фаъолияти иқтисодии хориҷиро ба муҳтавои меъёрҳои қонунгузории гумруки ҷумҳурӣ васеъ намуда ба беҳтар гардидани фаъолияти ҳуқуқтатбиқкунии мақомоти гумрук ва ташаккул додани низоми шаффофи савдои хориҷии кишвар мусоидат менамояд. хадамоти гумруки ҷумҳурии Тоҷикистон тавонист ки бори аввал дар таърихи ҷумҳурии Тоҷикистон нашри аввали ин тафсирро пешниҳод намояд. бояд қайд намоям ки ин тафсир дар асоси таҳлилҳои илми амалии аъзоёни гурӯҳи корӣ баррасии модда ва моддаи кодекси гумрукии ҷумҳурии Тоҷикистон омода карда шудааст. ҳамчунин таъкид карда шуд ки дар тафсири муаррифишаванда шарҳи муфассали илмии амалии модда ба моддаи кодекс оварда шуда, муаллифон ва муҳаррирон кӯшиш намуданд то меъёрҳои онро дар робита ба талаботи қонунгузории амалкунанда ва санадҳои меъёриву ҳуқуқии байналмилалӣ ки Тоҷикистон онҳоро эътироф намудааст, тавзеҳ диҳанд. ин таҷрибаи нахустин шарҳи қонунгузории гумрукӣ ба ҳисоб рафта бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон амалӣ гардидааст. мақсад аз он амалисозии барномаи дастгирии давлатии соҳибкорӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2012-2020 ва татбиқи ҳадафҳои барномаи миёнамуҳлати рушди мақомоти гумруки ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2020-2024 мебошад. кодекси гумруки ҷумҳурии Тоҷикистон санади асосии меъёрии ҳуқуқӣ дар соҳаи фаъолияти гумрукӣ буда, тафсири зикршуда ба хотири дурусту дақиқ огоҳ шудани кормандони мақомоти гумрук ва дигар мақомоти ҳокимияти давлатӣ, иштирокчиёни фаъолияти иқтисодии хориҷӣ ва гурӯҳи фаррохи хонандагон аз мазмуну муҳтавои муқаррароти кодекси гумруки ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ ба он алоқаманд кӯмак хоҳад кард.